идомаи барнома. Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ӯҳдадориҳоеро муқаррар кардааст, ки риояи он таъмингари беҳбудӣ дар камолоти фарзанд шуда метавонад. Риоя нагаштани меъёрҳои ин қонуни миллиро масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони мақомоти милитсияи вилояти Суғд зимни як рейд дар маркази маъмурии вилоят ошкор намуд. ҳузур доштани наврасону ноболиғон дар вақту соати тибқи қонун маҳдуд гардида дар марказҳои бозии компютерӣ баёнгари бемасъулиятӣ дар раванди таълиму тарбия мебошад. Мунтазам машғул шудан ба бозиҳои хусусияти зӯроваридоштаи тарғибкунандаи куштору бераҳмӣ дар камолоти маънавии наврас бетаъсир буда наметавонад. Дар доираи талаботҳои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд бо мақсади пешгирӣ аз чунин унсурҳои нороҳаткунандаи раванди тарбия масъулини хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд рейди шабона гузарониданд. Зимни санҷиши фаъолияти марказҳои бозиҳои компютерӣ ва хизматрасониҳои интернетӣ кам ҳолатҳое иттифоқ меафтод, ки дар чунин нуқтаҳо ноболиғон саргарми дилхушӣ набошанд. Чунин камбудӣ аз як тараф агар беназоратии волидайнро нишон диҳад, аз ҷониби дигар фаъолияти ғайриқонунии соҳибони чунин нуқтаҳо мебошад. Дар ҳафти баргузории рейди дусоатина 26 нафар ноболиғро нозирони кор бо ноболиғон ба қабулгоҳ таҳвилгоҳ дастгир намуданд ва нисбати 14 падару модар барои бемасъулиятӣ дар раванди таълиму тарбия дар асоси моддаи 90 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шуда, боқимонда волидайнро низ чунин таъсиррасонии ҳуқуқӣ мунтазир аст. ҳамчунин нисбати 4 нафар соҳибмулки маркази бозии компютерӣ барои ба ноболиғ додани иҷозати воридшавӣ ба компютерхонаҳо бо моддаи 464 иловаи 1 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд.